Инҷа шав арӯсам биромадиян, шав арӯса нишон томтом. Аввал як бор пеша гап задан. Ман шаҳи арӯса рафтестам. Пешаки тамошо кардестан шав арӯс. Худо безанора ба ҳамин рӯза бирасонад. Ман тамрод мақсад бирасонад. Дуруд ҳамватанои азизам. Умедворам ки яко-як шумо хуб, сиҳат, саломат, сарбаланд бошед. Ана мегем як прогулка биромадам аз конфронс, мегем давом дора. Мегам барои заключениҳо мешава, ҳарчи мешава мегам. Мо ҳам як гуфтем як тамошо кунем беруна. Лайф даем. Ҷураф. Салом алейкум бинандаҳои Ходими халқ. Бинандаҳои чӣ? Ходими халқ. Ходими халқ. Ҳамин як ходим 30 сол шуд халосӣ надорем, аки буд навбат киши. Навбати ма якида. И бародара ҳаматон медонем, мешносем. Ҷо мешносам, муаррифӣ кун охи. Муаррифӣ кун. И ҳамин муовини ходими халқ аст. Муовини ходими халқ аст, и бародар. Бигем робитаи корҳои хориҷиро мебурдаги бародарай ходими халқа короша ҳамаш дар сари ҳамин аст. Ҳар балое аст ҳамира биқапе мара не. Ҳаматон медонем бародар. Ягам чанд сар пайдо? Соат 4 дар рӯзи сусия. Ки ташкил карда? Ду-се созмонанд чун чигар Мерам лайф мекунам, бо меомам тепега. Ана ин бародарам дар кӯча буда. Ман то болотара бирам, қачишмо гап ма гап занам, баъд бигем ки чӣ мекунем, бо дальше чӣ мекунем. Хуб, хулас дӯстои азизам, имрӯзам деимрӯз бигем ҳукумати Раҳмонова надидем, наомадан, аммо як хабари хуши дигаам дорам. Ҳукумати Раҳмонов визошон аз Қазоқистон гирифт. Худо хоҳа пага ё пагаи дига бигем ки ҳамиҷа мешавам, меоям. Мо ҳукумати Раҳмонов ва намояндаои Раҳмонов ку полни рост намед соати чанд хоб мекунанд, соати чанд мехезанд, ҳамаша гуфти ҳам гапо маълумотоша ай ҳар тараф дорем. Ҳамхе хабар омад ки бисёр як хабари хишкунанда буд ки имрӯз виза гирифтан ҳукумати Раҳмонов визоша додан дар Қазоқистон гирифтан натиҷа ва пагада худо хоҳа ё пагаи дига ҳамиҷа мешавад. Аммо деимрӯз аст нест. Во фикр мекунанд ки мо намедонем мо чӣ кор кардестан, мо куҷо рафтестан, мо хабар надорем. Ҳамин хел фикр мекунанд. Визошона гирифтан аз Қазоқистон. Посольствои Польша дар Қазоқистон буда. Визошона гирифтан. Гуфтан ки меоянд, меоянд. Раҳмонов гуфтан ки пӯстини хара дар ротон бикашен бирен ки нашид. Безей бадак ман тухма хӯрдум, шумо ҳам ягон тухм бихӯрен ки шот рамно шава, баъд нашава ки баъд биган президенти ба тухм задагида пешво гуфтан ай бай гуфта ёрам рои кадеста, шумо ҳам бирен ягон тухм бихӯрем би. Ҳамхел. Ва дӯстои азизода хайҷа чанд пешниҳодоам шид бародарода, воқеанам гуфтем ки дар болои ҳамон устали ҳамон намояндаи Тоҷикистон ҳаст, ки бародаро пешниҳод кардан як тухм мехарему мебарем, тухма мемонем дар уҷа, як сурат мегирем, мегӯем ки намояндаои Раҳмонов ин сол тухм ҳастанд, одам не. Имрӯз ҳукумати Раҳмонов дар ОБС тухм намояндагӣ мекунад, як сурат мегирем, мемонем. Ҳозир Худо хоҳа насиб кунад, як тухм бигирем, барем дар ҳамон Болои устале ҷои намояндаи Раҳмонов аст, ҳамонҷа тухма мемонему баъд як сурат мегирем, менависемш ки имсол ҳукумати Раҳмонова тухмҳо намояндагӣ мекунад, дига одам не. Хел як гуфтем, як прикол кунем, бо бинависем, бимонем. Хулас, дӯстои азиз, кӯтоҳ қисса кӯтоҳ, на ҳамиҷа даем, халқа намояндагӣ карда истодем, дарди мардума гуфта истодем. Ҳар як инсон набоз ҳозир барои зиндониҳои сиёсӣ сайд-эвент мешава дар дуюм этаж. Бигем, дар уҷа мерем, ширкат мекунем барои ҳамон зиндониҳои сиёсӣ, политзаключённый. Ва бигем, як мулоқоти кӯтоҳа ки дигарам ба Тихановская, бигем, як ду минута, якним минута, бигем, як минутаам бигем, хато намекунем, аммо интервю дошт дар уҷа, телевизионҳо бояд ӯ гап мезад. Як кӯтоҳ бигем вохӯрӣ кардем ва иншолло ки гуфт ки пасонтар бо вомехӯрем, обмен мекунем ҳамон чизомона. Оянда мо барномаҳои шуморо дастгирӣ мекунем, яъне поддерживать мекунем ва шумо аз моро поддерживать кунем. Мо якҷоягӣ, яъне ки ин диктаторҳои Азияро бояд мо якҷоягӣ як тараф кунем, объединять кунад силаҳои амо оппозитсиони тамоми Азия, мо бигем амо пост амо Советский Союз буд я вақто, амо бояд объединять шава, яъне ҳама бояд як қувва шава, як сила шава, бояд ҳамкорӣ, робитаҳо дошта бошад. Албатта ки ҳозир ҳамроҳш як бигем ки як акс гирифтем, як камтара гуфтем, гуфтам мебинамад ва ҳама вақт поддерживать мекунам. Ӯ ҳам гуфт ки ман шуморо дидам, бисёр кори хуб кардем, яъне ки ҳам тухм қатӣ задем, кори хубш кардем, гуфт. Ҳаққи диктаторҳо ҳамияй, гуфт, диктаторҳо бояд нахе беобрӯ шава, гуфт. Гуфт, я вас тоже видел, гуфт, молодцы, гуфт, я вас тоже поддерживаю. Ва саломи гарму ҷӯшони Тихановский ба кулли мардуми Тоҷикистон буд, гуфт ки всем привет, гуфт, всем народу Таҷикистона. Барои ҳам гуфтам саломи ӯрам барои шумо бирасонам, яъне ки кулли мардуми Тоҷикистон, бигем ки президенти аслӣ, воқеӣ, бигем, легальный президенти Беларусия яъне Светлана Тихановский аст, ки интихобота бридагӣ буд. Дигар читон бугум, ҳамватанои азиз, дигар инами ҳамаш тирт кардагӣ, ҷирт кардагӣ, ягонташ намеоянд, мегрезанд и тарафу тараф. Хай, дигар инсонҳо қатъи бо шиносоӣ, бо обмен, бигем ки мнение, обмен опыт меган, опыти сиёсӣ ба якдигар гузаронда истодем дар ҳамиҷа. Албатта конфронс хеле хуб гузашта истодааст, хеле ором гузашта истодааст. Набудани Раҳмонов хеле ором аст, намояндаи Раҳмонов. Ҳоли агар намояндаи ӯ биёя, баъд дар инҷа бо камбудиё сар шава, мегӯянд баданалато шумо ай куҷо омадем. Хулас, умед аз ӯ дорем ки меоянд, мо ҳам интизор ҳастем омадани ӯро. Ва аз пеш намоишҳои бу калонам ҳаст дар васфи ӯ. Раҳмонов ӯро маҷбур кардааст ки шумо амре як тухми хӯрда биёед. Иншолло оянда проектҳо ҳам аст, бачаҳо қатъи маслиҳат кардастем. Иншолло тухм меҷӯшонем, бо тухм ӯро пешвоз мегирем, намезанем тухм қатъи ӯро. Дар болои тарелкаҳо тухм монда ӯро пешвоз мегирем, иншолло, худо хоҳад. Аз ин ба баъд ака ҳамон лақаби Раҳмонов воқеан тухм шид, ака дигар ҳукумати Раҳмонов ҳукумати тухмӣ шид. Дигар ҳар ҷое ки бирава, бо ӯро ҳамун тухм мемонем. Аз ин ба баъд ҳам дигар ҳар инсоне ки баромад мекунад дар баромадҳои худаш, бигем, оянда баромадҳо дорад, албатта ки дар пеши усталаш, яъне ки дар ҷош бояд ҳамроҳш тухм дошта бошад, яъне ки дар устал сета тухм, сета чорта тухма монда пешишда, баъд баромад кунад. Ин ҳамон эътирозе ки Раҳмонов тухм аст гуфтаги гап да, короче, тухме. Ҳар гоҳе ки Раҳмонов Оппозитсияра ҳамн тухма бибина, сарш вайрон мешава. Мора бибина, ҳеч намекуна дига. Омӯхта шидаги аст мода. Мега, ҳамо оппозитсия аст. Лек дар ҳолати Раҳмонов тухма бибина, аллергия мебурора. Барои ҳамо бештар барои Раҳмонова бигем, тухм нишон метиҳем, фақат тухм, то ки Раҳмонова дигар ҳамо ба тухм дилзанакш мекунем. Ва бигем ки хабари дигаре ки як бигем, бародар бигем ки гуфт, самолёти Раҳмонов досрочно дар Ашқобод посадка кардагӣ аст рафтанда. Иҷа як гуфт бародар, ҳамин хел ҳолат шидагӣ аст, ки хабаре ки самолёти Раҳмонов дар Ашқобод шиштагӣ аст, посадка кардагӣ аст. Намедонам, шояд ягон Гурбангули қатъи ягон пиёла чой хӯрдани хамидагӣ боша ё ки вазъияташ ягон хароб шида бошад, досрочно уҷа хамондан барои табобат, лечение печение кардан. Ба як гуфти худшон ки заправка да хамидагӣ аст, уҷа арзон будай заправка, аз ҷадида уҷа арзонтар будааст. Барои ҳама гуфтиян ки абора ҳамҷа пир кунем, ба кора бад бурем. Дар Туркманистон чиз керосин арзон, ҳамҷа пир кунем, бо Тоҷикистон мерем, вале Тоҷикистон да қимата. Якбора ҳамин гузаштестем, ҳамҷа қатъи як бор пир кунем, заправка кунем, ба гуфтаи худшон. Хулос, ҳам хел ӯ дар ҳамҷо ҳамин аҳвол будааст шиштагӣ. Вазъияташ чи аст, ҳоли номаълум аст. Раҳмонова баъд аз ҳамун хӯрдани тухм то ҳоли дигар Раҳмонова ҳеҷ кас надидааст. Ман гуфтам, назанем ба тухм, не ки задан бачо. Ман пуштиша гирифта будам, ганда сахт пуштиша гирифтам, не ки задан, серавно гӯш накардам. Ана, дӯстои азиз, бигем, ҳамин хел аст. То ҳол Раҳмонов номаълум аст, дар кадом ситуатсия аст, дар кадом шароит, дар кадом чиз қарор дорад Раҳмонов. Сабаб самолёти, мега, Раҳмонов дар Туркманистон, дар Ашхобод, чи столица ш, ҳамҷа посадка кардагиаст. Хеле хат хабарҳо, дӯстои азиз. Ино ман дар нами лавчка бигем берунда барго рехтесан, тирамош ҳамҷа шита нам. Хеле, дӯстои азизам, ҳамватанон, бародаро, иншолло боз бигем ки фикр кунам, боз як мулоқоти дигар, мулоқоти дӯстона ба Тихановска бигем ки мекунем, худо хоҳа. Ҳоли ҳамиҷада ҳаст. Албатта, барои политзаключённый ҳо side event мешавад, таклиф кунем, як дароянд, агар вақт дошта боша. Вақтам шид, вақт ки надошта боша, баъд аз ӯ бигем. Хай, хулас, ҳамиҷа будааст. Соли во мехӯрем, бо хатиш гап мезанем. Ба ҳар ҳол, инами аст, дӯстои азиз, сиёсат инами, сиёсат инами салом алек аст. Бигем, фақат ҳами худо кунад, ки ранги Раҳмонов баъд аз оянда пир шидан, баъд дар синни соли пирит ҷавоно ба тухм назананд. Дар сиёсат аз иштибоҳ кардан битарс. Агар ки иштибоҳ кардӣ, баъд аз он ҳами соҳиби тухм мешавӣ ва тухм мезананд. Ин иштибоҳ иштибоҳи худи Раҳмонов буд. Аз амо аввал набояд Раҳмонов то ҳеҷ дараҷа, то ҳеҷ ҷара меомад ва то ҳеҷ дараҷа. Анака бояд мо Рустама савол битем, ки Рустам, ту тайёрӣ ки тухм бихӯрӣ? Барои чӣ? Барое ки ин ғалати сиёсати отата, агар ту як ҷавон бошӣ, бояд иёро анализ кунӣ, бояд иёро боомӯзӣ, ки чӣ ба отай мара дар тухм задан, чӣ ба шарманда кардан як президенти як кишвара. Ин чизоро бояд Рустам худаш да савол бита. Яъне, значит, ситуация ҳамин дараҷа омада расидагӣ аст. Яъне отайта миллата то ҳамин ҷо овард ҳамроҳи худо. Кай куна медонам, меган, мезана камкам наркотика у ҷавону. Ман надидамаш, надидам, наметавонам ягон чи гуфта. Агар ақл дошта боша, Рустам отказ мекунад аз ин чиз. Ман пешниҳод мекардам Қоҳир Расулзодара бигем. Айни ҳол ба президентӣ дар Тоҷикистон, ман айни ҳол пешниҳод мекунам Қоҳир Расулзодаро. Агар Эмомалиро ақлш боша ва фарҳанг маданиятш боша, аз Рустам дида шахсан пешниҳоди ман аст, Қоҳир Расулзодаро бояд монад. Яъне и варианти зури зур аст. Гузарондани Қоҳир Расулзода дар бигем президентӣ и бисёр варианти хуб аст. Мисли ҳамин Тоқаев, мисли дигар ки мисол овардамон Алиш кард, куҷора конкретно договор куна барои нашикастан, нарехтани бигем ҳамон моликияташ ва кашида нагирифта шидани моликияташ, ранги нами Қазоқистон ворӣ бигем. Фақат иҷа посредник дар кор аст, ки посредник гарантия медодаги одам дар кор аст. Дар иҷа барои Раҳмонов метарса, Раҳмонов да гарантия медодаги одамам айни ҳол дигар намондааст. Единственный варианте мондагӣ аст, шояд ҳами Қазоқистон бояд гарантия битавда ё Ӯзбекистон гарантия бита. Дар ин ҳолат метавонад ки Раҳмонов бигем власта бигзарона дар Қоҳир Расулзода. Ман ҳамин хел фикр мекунам, бо шумо худтон медонед. Аммо мондани Рустамов и бисёр як хатари калони ҷомеаро дорад. Ира худтам медонӣ, ира худ ман медонам, ира ҳатто ки халқи оддиам медонад. Мондани Рустамов дар қудрат ин бузургтарин хатари нобудшавии решат аст. Решат нобуд мешавад. Агар форад ки решат бимонад дар уҷа, агар форад ва дар ин ҳолат Қоҳир Расулзодаро бигзарад. Реально мегӯям, ту ин кора пештар мекардӣ, Убайдуллоева мегзарондӣ. Ин кора пештар мекардӣ. Ту ҳам тухмхӯрӣ тако бояд ин кора мекардӣ. О замоне ёд дошта бошӣ, Эмомалӣ Раҳмон ё мардум шумо агар ёд дошта бошед, чандин сол пеш, хато накунам, соли 2016 ман пешниҳода карда будам. Соли 2016 дар радиоканали Зело ман айнан ҳамин пешниҳода карда будам, ки Раҳмонов яъне и хиёл кард ки аз ҳамин гапҳои мо хиёл кард ки гӯё ки Убайдуллоев оппозитсияро организовать кардагӣ аст, ташкил кардагӣ аст. Ҳамин хел тасаввур кардан ӯ. Аммо мо барои солим мондани ҷомеаи пешниҳода кардем. Ман шахсан барои солим мондани ҷомеа бигем ки пешниҳода кардам, гуфтам ки Эмомалӣ Раҳмон Убайдуллоева бояд президент бигзаронад. Яъне ҳамин интихобот нашава ки бо хитам монӣ. Мон Убайдуллоева, Убайдуллоева мон ва бигзарон Убайдуллоева ва гарантия қатъи бигзаронаш, ӯ саломатии туда гарантия медод Убайдуллоев. Гарантия буд ин чизда. Барои чӣ? Барои ки Убайдуллоев хеле содиқ буд дар бара. Саломатии ояндаат, саломатии зиндагит, саломатии боигарит, ида Убайдуллоев гарантия медод ки ту бояд боқӣ бимонӣ. Аммо ҳозир ба дараҷаи омадагӣ ҳастӣ, фақат ту ба умеди Хитоӣ, ҳамин хел аст, 30 сол ба умеди Россия истодӣ, баъд аз ин 30 сол баъд дига бо бачата ба умеди Хитой карда истодӣ. Не, рӯзе дар сари ту мушкилӣ бия, Хитоям бовар ки туф кардагӣ дар руд дигаша мегиранд, ҳамун ҷил ҷайданошона мераванд, мегӯянд мо дар кор нест. Тура единственный бояд мардум бихоҳад ва мардум бояд интихоб кунад. Барои ҳамин бигем ки ҳамин масъала то ки ҳал шавад, ҳозирам фурсат дорӣ Қоҳир Расулзодаро гузарондан. Яъне гузарондан. Ман Қоҳир Расулзодаро шахсан лично бигем қатъиш ҷурам нестам, намешиносимшам, додугирифтам надорам, гапам задагӣ нестам, ягон бор салом алейкам кардагӣ нестем. Аммо ман барои ояндаи Тоҷикистони гапа мегӯям, барои ояндаи Тоҷикистон. Ва метавонад ки оппозитсия баргарда, ва метавонад ки оппозитсия кор кунад, метавонад ки дар парлумон овоз дошта бошад ва як ҳукумати парлумонӣ созанд, на ин ки ҳукумати бигем диктатории президентӣ, як ҳукумати парлумонӣ созанд. Қоҳир Расулзода 5 соли виборша бишина, баъд аз ӯ Баъд чӣ кор кунанд? Интихобот кунанд. Агар гузашт, дофи дигар, бо 5 соли дигар нӯши ҷонаш шавад, бишинад. Аммо ин диктатуруи киштан, қатл кардан, сир кардан, ин рӯзо оқибатиш ба сари шумо меояд, зулмия. Шумо шарманда мешавед. Ман не, дигар кас не, шумо шарманда мешавед. Барои ҳамо Раҳмонов фикр кунам як советники хуб надорӣ дар барад, як инсоне ки бигем қатъи як конкретна масъаларо бибинад. Гузарондани Рустам нобудшавии оила Раҳмонов. Гузарондани Рустам нобудшавии аҳли авлодтай, оилатай, нобудшавии боигаритай, нобудшавии чи хисоратай. Барои ҳамо бирамам сайдевенди чи зиндониёда нара. Якай бирам як соати 14 мешавам дигар. Барои ҳами дӯстои азизам бигӯем ки ин чизое ки ҳаст, баъзе нозукиҳое ҳаст дар сиёсат, баъзе нозукиҳое ҳаст. Ҳар як чиз нозукиҳои худша дорад. Бигӯем ҳар як чиз. Барои ҳамо бояд ӯ чизоро бигӯем хуб омӯхт, хуб гап зад. Ва ранги Раҳмонов бори одам бояд қишқор нашавад. То ҳами шарманда нашай, бояд ҳамҷа бести бишинида, ҳами ҳами ҷиқида, ҳами қапида, зулм ситам қати ман ёра меқапам мешинам. Ин иштибоҳ аст ки одам зулм ситам қати мо ёра меқапем мешинем. Оқибат дари зулм шикаста мешавад, қилфи зулм шикаста мешавад ва оқибат дари зулм кушода мешавад. Ӯ вақт вой бар ҳоли ту мешавад, Раҳмонов. Ӯ вақт дигар вой бар ҳоли ту мешавад, вой бар ҳоли аҳли авлодат мешавад. Барои ҳамин чизоро бояд хуб фикр кунӣ ва хуб қадам бимонӣ. Чанд қадар зулм мекардӣ, оқибат зарарша худат дидӣ. Чанд қад зулм кардӣ ва имрӯза кардестаги кортам ҳамон падар модароро бурдан ин иштибоҳ аст, реально иштибоҳ аст. Барои чӣ? Ҳоли якташ дар ҳамон комментария навиштагӣ будааст ки ин тухмзанӣ идеяи мо буд. Бале, идеяи шумо буд. Мегӯяд ки шумо идеяи моро гирифтем, аввал тухма мо зада будем. О, бале, ине падар модар зиндонкунӣ ҳам идеяи шумо аст. Аввалира шумо сар кардагӣ. Мо ҳамо ҳар коре ки шумо дар болои мо кардем, мо ҳамуро обратно ответ кардестем шумода. Мефаҳмед намира? Мо ҳамуро обратно ответ кардестем. Барои чӣ? Барои ки шумо сар карден аввали кора. Яъне шумо хонаҳои мардума ба тухм задем ва имрӯз меброед мегӯед ки шумо кӯе, шумо айба намедонед, тухм қатӣ мезанед. А ин гапа ӯ вақт нагуфта будем ки шумо айба намедонистед, хонаи мардума рафтем ба тухм задем. Ҳоли рӯзе шава мо падар модарои шуморо ҳам хел кунем, баъд меброед мегӯед шумо айба намедонед, падар модароро ғам мекунед. А ҳозир ин гапа биброед Раҳмонова бигӯед. Мефаҳмед? Ҳозир ин гапа бояд шумо биброед ба Раҳмонова бигӯед ки ин айб аст. Ин коре мекунӣ Раҳмонов айб аст. Шарм аст ин кор, Раҳмонов. Накӣ. Аробашона гум кардагӣ ҳастанд ино. Аробашона гум кардагианд. Намедонанд чӣ кор кунанд. Ҳамин ҳар чизе ки шумо дар намоишҳои Раҳмонов мебинед, шумо бидонед ки ҳамон пеши пеши чизи Раҳмонов ҳамо аст. Ҳамон каду, харбуза, тарбуз, ҳандалак ҳамо ҳам сезон қатъиай. Зимистон да ура намемонад дар намоишош. Барои ҳамон Раҳмонов дар зимистон сафар намекунад. Фақат ҳамин тобистон да сафар мекунад. Барои чӣ? Барои ки баҳору тобистон да, баҳор да гил нишон метад, тобистон да бигем ки зироатҳо каду, харбуза, ҳандалак, помидор, бодринг нишон метад. Ин барои ҳамон сафарҳои Раҳмонов фақат дар ҳамин тобистонҳо бигем анҷом метад. Зимистон сафар намекунад. Диден ягон бор Раҳмонов зимистон ягон Бадахшон парвоз карда боша, ягон ҷо парвоз карда боша зимистонда? Як ай шароити мардум дидан кунад ку кадом аҳволда зиндагӣ мекунад, ё қишлоқҳо сафар кунад. Не. Фаҳмидем дӯстои азиз. Так что бародаро бигем ки ҳамаш гап аст ва дӯстои азизе ки ҳастен, иншоалло имрӯз ё пага ё пагаи дигараш дад кунем, меоянд Раҳмонов делегатсияш, намояндаш меояд ва имрӯз бигем Ҳозир делегатсияи Раҳмонова дар ҷош як тухм мемонем, як сурат мегирем, мегем, не, намояндаи Раҳмонов аст. Имрӯз тухм Раҳмонова намояндагӣ карда истодааст дар иҷа. Худи Раҳмонов дигар нест, делегатсияш. То омадани делегатсияи Раҳмонова тухм ӯро намояндагӣ карда бестода ҷош. Зинда бошед, дӯстои азиз. Мо мерем як сайдевем барои ҳуқуқи, бигем, чиё, як ҳуқуқи зиндониё рафта, як чӣ кунем, иҷа ширкат кунем, иштирок кунем. Ку чӣ мешавад, чӣ гап аст ҳаминҷо даруни вазъи конференсия. Дигар зинда бошед, дӯстои азиз, саломат бошед. Мо як якум этаж гуфт, дуюм этаж гуфт, пурсем ку куҷо дар конференц-зал, конференц-зал. Хоб, саломат бошед.